салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, сарфаю сариштакорӣ роҳи расидан ба зиндагии шоиста, масъулияти шаҳрвандон, тарғиби либоси миллӣ ва дур будан аз бегонапарастӣ, ҳалокати сокинони осоишта дар шаҳри Дайрозури Сурия, таъмиру навсозии бинои муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи Фархор идома дорад. аз тасвиби қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон 10 сол сипарӣ гардид. ҳанӯз соли 2007 бо мақсади аз байн бурдани тақлидкорию зиёдаравӣ дар гузарондани маъракаҳои хурсандию азодорӣ ки боиси хароҷот ва исрофкориҳои зиёд гардида буд, қонуни мазкур қабул карда шудааст. вале то ҳол идеи аз сокинони мамлакат ба моҳияти асосӣ ин қонуни миллӣ дуруст сарфам нарафта ба зиёдаравӣ роҳ медиҳанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. баъди қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ки бо ҳамовозии аҳли ҷомеаи тоҷикистон ба миён омад, пеш аз ҳама некӯҳаволии мардум баланд гардида, замина барои таъмини дороии аҳолӣ гузошта шуд. вале токунун тақлидкорӣ ва рақобати бемантиқ дар гузарондани маъракаҳои азодорӣ боиси хароҷот ва исрофкориҳои зиёд гардидааст. дар бештари маврид мушоҳида мешавад ки шаҳрвандони тоҷикистон ҳангоми барпо намудани маъракаҳои азодорӣ ба хурофотпарастиву исрофкорӣ роҳ медиҳанд ки ин амали онҳо хароҷоти зиёдатӣ ва ҳам худнамоишдиҳӣ дар назди ҷомеа мебошад. чунин омил агар аз якҷониб вайрон намудани талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон бошад, аз ҷониби дигар аз фориғболии мудири бахш ва аъзои комиссияи доимӣ дар маҳал буда дарак медиҳад. мебинем ки ҳанӯз ҳам баъзе бандҳои алоҳидаи ин қонун ба таври бояду шояд амалӣ намешаванд. нафарони алоҳида ва шахсиятҳои алоҳида ҳастанд ки то ҳанӯз ба вайронкунии ин қонун даст мезананд. баъзе павлҳои қонун ҳастанд ки онҳо барои амалишавӣ то ҳанӯз ҳам як дастгирии воқеӣ ҳам ҳуқуқиро ва ҳам фарҳангиро тақозо менамояд. маъракаҳои азодорӣ як воситаи изҳори ҳамдардии мардум мебошанд, як воситаи изҳори тасаллият мебошанд, воситаи ғамшарикии мардуми мо мебошанд. инҳо ҷузъи фарҳанги таърихии мо ҳастанд. вале мутаассифона вобаста манам бо ҳамин тағйиротҳои ки оҳиста оҳиста дар таи солҳои охир ба вуҷуд омада буданд, чунин маъракаҳо аз доираи ҳамон муқаррароти худ берун рафта буданд ва ба ҷои мана ҳамин изҳори тасаллияту ҳамдигару дастгирии маънавии ҳамдигар, онҳо ба як худнамоишдиҳӣ, ба як намоишкориҳои зиёдатӣ, ба як нишон додани имкониятҳои иқтисодии нафарони алоҳида табдил ёфта буданд. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистонро зарур аст ки чунин маъракаҳои азоддориро бо риояи талаботи ин қонуни миллӣ ва анъанаҳои хоси мардуми кӯҳанбунёди тоҷик гузаронида, дар ин баробар маблағи сарфашударо агар барои беҳдошти вазъи таълиму тарбияи фарзандони хеш равона созанд, ба манфиати онҳо хоҳад буд. ҳар як нафар шаҳрванди кишвар новобаста аз он ки ӯ дар кадом поя меистад, новобаста аз он ки ӯ ба чӣ кор машғул аст, вазифаи муқаддаси ӯ ин аст ки тамоми маблағҳо шароите ки ӯ дар ӯ вуҷуд дорад барои таълиму тарбияи насли наврас барои фарзандонаш масраф кунад, аз он ки харҷҳои беҳудае ки он нафарон мекунанд, аз он дида ҳазор бор беҳтар аст ки барои тарбияи фарзандонашон, барои таълими хуб гирифтани фарзандонашон, барои китоб харидани барои бо техникаву технологияи ҳозиразамон шинос намудани фарзандонашон, якчанд забон донистану ҷаҳонбинии васеъ доштани фарзандонашон маблағ сарф мекарданд. ин ба манфиаттар буд ва асlan савобаш бештар. ба ҳамин хотир имрӯз дар сурате ки мо имконият дорем, дар сурате ки мо шароит дорем, тамоми қувваи худамонро барои тарбияи насли наврас бояд масраф кунем ва баъд шаҳду он лаззате ки аз тарбияи фарзандамон мо ҳосил кардем, баъд онро мечашем. яъне мо агар фарзандонамонро ба роҳи рост ҳидоят кунем, онҳоро соҳиб маълумот кунем, тавонем ки фарзандони хуби ҷомеаро тарбия кунем, ин чиз яъне шаҳди хеле ширинӣ дорад ки баъдтар онро эҳсос хоҳем кард. ба ҳама ин нигоҳ накарда, баъзе аз шаҳрвандон ба фарҳанг ва урфу одати бегона роҳ оварда маъракаҳои иловагиро ташкил ва баргузор менамоянд. ҳол он ки ин гуна маъракаҳо ба фарҳанги миллӣ ва динии мо хос набуда, бегонапарастӣ ва худнамоишдиҳии шаҳрвандонро
нишон медиҳад. баъзеҳо гумон мекунанд ки масъалаҳои азодорӣ мо ва ин анъанаҳои азодорӣ бар фарҳанги динии мо такя мекунанд, вале баръакс мо мебинем ки дар сарчашмаҳои динии мо пеш аз ҳама масъалаи сарфаю сариштакорию масъалаи исрофи беҳуда ҳамеша пешгирӣ аз он таъкид шудааст. дар сарчашмаҳои динӣ ҳам дар қуръони карим ҳам дар суннатҳо ҳамеша таъкид бар ин рафтааст ки инсонҳоро ҳушдор доданд ки аз исрофи беҳуда пешгирӣ намоянд ва ҳамзамон дар ин сарчашмаҳо исрофкорон аз ҳамроҳони шайтон ёдоварӣ шудаанд ва азодории беҳудаи зиёдатӣ ҳам он манъ карда шудааст. дар ислом маслан азодорӣ то 3 рӯз гуфтаанд ва таъкид бар он шудааст ки аз хароҷоти зиёдатӣ иҷтиноб варзанд. бояд таъкид намуд ки аз тарафи аҳли рӯҳонияти мо, рӯҳонияти огоҳи мо ба ҳамин масъалаи ҷанбаҳои хурофотӣ бисёр маъракаҳои нолозима бояд равшанӣ андохта шавад, зеро дар минтақаҳои муайян таъсири аҳли рӯҳоният намояндагони дин баланд мебошанд. дар робита ба ин ҳам шаҳрвандон ва ҳам ниҳодҳои дахлдорро зарур аст ки дар ин самт масъулиятро бештар ҳис намуда тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. Самандар Искандар бо Бали Тағозода, Ахбор. солҳои охир мушоҳида мешавад ки баъзе занону духтарони тоҷик ба бегонапарастӣ майл дошта либосҳои ғайрро ба бар мекунанд. онҳо бо тақлиди бемаврид ва худнамоию зоҳирпарастӣ ин падидаи номатлубро миёни модарони тоҷик тарғиб менамоянд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Абдурозиқи Азиз. агар ба гузаштаи таърих назар андозем, занону бонувони тоҷик вобаста ба қадду басти худ пироҳани зебо аз қабили атласу адрасу гулбаст ба бар мекарданд ки барояшон бисёр шинаму пурҷило дониста мешуд. вале муддатест ки миёни ҷавонон ва занони тоҷик мӯди ба фарҳанги миллати мо бегона аз қабили сатру ҳиҷоб густариш дорад. мутаассифона ёфт мешаванд занону духтарони тоҷики бегонапарастӣ карда шаъну шарафи зани тоҷикро то андозае поймол мекунанд. хусусан мо имрӯз занони фаъол, занони омӯзгор ва зиёӣ ба ин ақидаҳои онҳо, ба ин пӯшидани сару либосҳои онҳо ҳеҷ розӣ буда наметавонем, зеро имрӯз мавқеи зан дар ҷомеа баланд бардошта дар тамоми соҳаҳо онҳоро роҳбари давлат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дастгирӣ менамоянд ва аз чӣ сабаб бошад ки куртаҳои дарози сиёҳ, сатрҳои сиёҳ ва гӯё бо ин либосҳо онҳо як намуд шарму ҳаёи худро нишон медода бошанд. ҳоло ин ки ба ақидаи мо ин як худнишондиҳӣ ва худро аз дигарон фарқ кунондан, ҳатто занҳое ҳастанд ки дар роҳравҳо мо либосҳои сиёҳи онҳоро дида то як андоза дар ҳайрат меафтем, зеро дар фарҳанги забони тоҷикӣ мо, дар фарҳанги миллати тоҷикии мо чунин либосҳо ҳеҷ гоҳ набуданд ва имрӯз ҳам набояд мо пайравӣ ба давлатҳои ховаримиёна ва хусусан давлатҳои арабие кунем ки онҳо дар мазҳаб аз мо хеле дуранд. онҳое ки дар мазҳаби ҳанафия ҳастанд бояд ба ҳамун сару либоси миллии худ, бо ҳамун шарму ҳаёи тоҷиконаи худ зани тоҷик имрӯз бояд худро нишон дода тавонанд. пӯшидани сатру ҳиҷоб ва тақлид ба фарҳанги бегона танҳо андешаи ин бонувон аст ки гӯё иффату ҳаёи онҳоро нишон медиҳад ва гурӯҳи боқимондаро аз шарафу номус дур медониста бошад. ба андешаи шахсони дилогоҳ чунин зиёдаравӣ дар эҳтиромпазир набудан дар либоси миллӣ танҳо худнамоишдиҳӣ чизи беш нест ки бешубҳа дар рушди фарҳанги миллӣ касодӣ ва таъсири манфӣ мерасонад. занони тоҷикро имрӯз лозим аст ки ҳар як зани тоҷикро ки аз ин расму оин ва фарҳанги миллӣ ҳимоят карда бошад. мо худ шоҳид он ҳастем ки занони тоҷики мо солҳои охир ба кишварҳои шарқи наздик, яъне кишварҳои ховар бештар дар пӯшидани сару либос бисёр тақлидкорӣ мекунанд. агар ба фарҳанг рӯ биёрем, маънои калимаи сатр ин пӯшида аст, вале ба фикри ман зане ки либоси оддии миллии омиёна дорад ҳеҷ вақт тани вай бараҳна нест. барои ҳамин пӯшидани ӯ сари либосе ки нисбатан ранги ӯ, шакли ӯ
از لباس‌های ملی ما کلا فرق میکند و فرهنگ و تمدن ما و رسم و آیین‌های ملی ما یک ضربه سخت خواهد شد. سطر به خصوص سطر سیاه کاملا برای مردم ما بیگانه است. باعث تأسف است که به عنوان ملت تاجیک مایل به لباس بیگانگان کرده از فرهنگ بای و غنی ملت با فرهنگ خود استفاده نمی کنند. ارج نگذاشتن به هنر و تمدن و تاریخ خود بی‌عزتی و بی‌حرمتی محض به ملت خویش است. ملت تاجیک در جهان با تاریخ و تمدنش نمونه دیگر قوم و ملت ها بود. ولی سبب چیست که زنهای تاجیک از فرهنگ لباس پوشی نیاگان خود روی گردانیده به تقلید مردم عرب و پاکستانی و ایرانی پرداختند؟ مادران و بانوان شاید به این سوال پاسخ بگویند. لباس ملی تاجیکان چی نقصان دارد؟ هر خلق و دولت دارای لباس مخصوص خود است. خلق تاجیک نیز از جد خویش این لباس ها را به میراث گرفتند. متاسفانه در برابر زنان مردانی هم هستند که بعد از زیارت حج و سفر به دیگر مملکت ها لباس های غیر تاجیکی را به بر می کنند. گویا که چنین لباس های دراز زنانه طلبات اسلام باشد. که از ارزش های ملی این به بر کردن لباس ملی است که ملت را در بین عرصه بین المللی معرفی می نماید. خیر کردن به مورد است که تاریخ تمدن هر یک ملت شناخته می شود پیش از همه از به بر کردن لباس های ملی خویش. بنابراین امروز در جامعه ما پیدا شدن مادران زنانی که به بر لباس های سیاهی که در دولت های شرق استفاده میبرند آن را به بر میکنند و در کوچه و خیابان های گلگلشکفان تاجیکستان عزیز ما قدم میزنند. البته به همگان معلوم است که رنگ سیاه این خود یک رنگ ماتم، رنگ غم و اندوه است. تصور کردن در کار که امروز تاجیکستان همچنین یک دولت صاحب استقلال، آباد و زیبا و تیج و آسایشته در فضای آسایشتگی زندگی کرده ایستادیم و کوچه و خیابان‌های ما همه گلگل شکوفان است و می‌سازد که ما در این کوچه و خیابان با لباس ملی خویش با همون لباسایی که مادران ما سالهای سال می‌پوشیدند و از بر می‌کردند دارای گل‌های بهاری بودند با همون لباس‌ها قدم زنیم و فخر از آن کنیم که ما همچنین یک ملت صاحب تمدن صاحب دولت هستیم و لباس فرهنگی خود و اجدادی خود را باید هیچ وقت ما از خود دور نسازیم. هدف اساسی ترغیب نمودن چنین لباس‌ها از بین بردن فرهنگ ملی است. پیش از همه ما باید اندیشه سالم داشته باشیم و در دایره آنچه که فرهنگ ملی ما طلب میکند ما باید با همون فرهنگ ملی خویش کار و فعالیت و رفتار نماییم. حتما پیش روی چنین پوشیدن لباس‌های غیر ملی ما گرفته شود و از مادران تاجیک خواهش میکنم که ما مردمی با فرهنگ هستیم، ملتی صاحب تمدن هستیم و با فرزندان خود آید پوشیدن سر لباس ملی دائما صحبت ها گذراندن در کار و با فرزندان خود توصیه دادن در کار که حتما سر لباس ملی خود رو بیارند. نباید فراموش کرد که قرار گرفتن زیر تاثیر فرهنگ بیگانه عقوبت‌های ناگوار دارد. لباس زینت انسان است و قسمی از تمدن گذشتگان ما محسوب یافته. ما نسل امروز وظیفه داریم که به آیندگان این ارزش والا را باقی گذاریم. از این خاطر خوب میشد که مردم از چنین بیگانه پرستی دست کشیده از متاعهای زیبا و خوش‌ساخت وطنی با طرح زیبا و شینم لباس به بر می‌کردند. خلاصه کردن ممکن است که چنین زیاده روی در پوشیدن لباس حتما باید خاتمه بخشیده شده، مایه ظاهر پرستی و خودنمایی برطرف گردد. لباس بانوان ما باید تجسمگر سیمای زیبایشان، رمز پاکطینتی آنها و پاکدامنی باشد که در این مسئله مسئولیت بلند طراحان ضرور است تا لباس‌های موافق و مناسب را در شکل و نمودهای گوناگون پیشنهاد نمایند. تاجران را نیز ضرور است که از وارد کردن چنین سر و لباس غیر به کشور ما خودداری کنند. بر اثر مورد مشکباران نیروهای ائتلاف بین المللی قرار گرفتن بیمارخانه و یک مکان ورزشی در شهر دیروزدور سوریه ساکنان آسایشته هلاک و زخمی شدند. در استرالیا 4 نفر قبل از سرکنیدن هواپیمای مسافربر بازداشت کرده شدند. شرح خبرها از خارج مملکت. نیروهای ائتلاف بین المللی در مضافات دیروزدور سوریه یک بیمارخانه و بینای ورزشی را هدف قرار دادند. بر اثر حادثه 6 نفر به هلاکت رسیده، 10 کس دیگر مجروح شدند.
ҳамаи ҳалокшудагону захмиён сокинони осоишта мебошанд. давоми як моҳи охир маротибаи чорум аст ки дар музофотҳои гуногуни Сурия дар натиҷаи гузарондани амалиёти зидди террористии қувваҳои ҳарбӣ ҳавоии нерӯҳои эътилофи байналмилалӣ сокинони осоишта ба ҳалокат мерасанд. вобаста ба ин ҳукуматдорони Сурия аз Созмони Милали Муттаҳид талаб намуданд ки гузарондани амалиёти зидди террористии нерӯҳои эътилофи байналмилалиро дар ҳудуди Сурия қатъ намоянд. намояндагони эътилофи байналмилалӣ изҳор медоранд ки дар музофоти Дайрозор қароргоҳи террористонро мушакборон карданд. дар музофоти Хомс бошад бар асари ҳамлаи силоҳбадастон як рӯзноманигор ба ҳалокат расид. дар Австралия бо гумони омодагӣ дидан ба анҷоми амали террористӣ дар дохили ҳавопаймо 4 нафар боздошт гардиданд. полиси Австралия изҳорот додааст ки дастгиршудагон ният доштанд бо тарконидани таҷҳизоти таркандаи худсохт гази заҳрнокро паҳн кунанд ва ба ин восита мусофиронро ба ҳалокат расонанд. террористони эҳтимолӣ бо ҳам хишовандӣ дошта лоблонтабор ва шаҳрвандони Австралия мебошанд. дар шаҳри истироҳатии бодруми Туркия силоҳбадасти номаълум ҷониби сокинону сайёҳон оташ кушод. дар натиҷа як нафар шаҳрванди Туркия ба ҳалокат расида, 4 каси дигар захмӣ шуд. ҳангоми ҳодиса дар соҳил қариб 400 нафар сокинону сайёҳон қарор доштанд. пас аз ин силоҳбадаст аз маҳалли ҳодиса фирор кард. дар минтақаҳои назди соҳилии штати Гуҷарати Ҳиндустон кормандони сохторҳои қудратӣ як киштиро ки 1.5 тонна маводи нашъовари героинро интиқол медод боздошт карданд. маводи нашъовари мусодирашуда $545 миллион арзиш дорад. кормандони хадамоти дахлдор изҳор медоранд ки мусодираи ин миқдор маводи марговар аз қочоқчиён дар чанд моҳи охир калонтарин ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин кормандони мақомоти полис чанд нашъаҷаллобро дастгир намуданд. дар калонтарин ширкати коркарди нафти Нидерланд сӯхтор сар зад. сӯхтор дар яке аз хатҳои интиқолӣ барқи баландшида сар зада баъдан корхонаро фаро гирифт. кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш намудани алангаи оташ давоми 12 соат фаъолият карданд. сӯхтор ба бинои корхонаи коркарди нафт зарари ҷиддӣ расонд. дар робита ба ин фаъолияти ширкати мазкур муваққатан қатъ шудааст. бар асари ҳодиса талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. амалҳои маргбори террористӣ дар Сомалӣ ба марги даҳҳо нафар сабаб шуд. террористон нақлиёти дорои таҷҳизоти таркандаро дар назди бинои кормандони мақомоти полис дар шаҳри Магадишо ба кор дароварданд. дар натиҷа 6 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 20 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагон аз эҳтимол дур нест, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. аз рӯи маълумоти кормандони мақомоти полис, ҳамаи ҳалокшудагону захмиён роҳгузарон мебошанд. کنون یگان نفر یا گروه تروریستی جوابگری عمل تروریستی را به عهده نگرفته است. در قسم جنوبی سومالی گروه تروریستان به نیروهای پاسدار صلح اتفاق آفریقا در سومالی حمله نموده 24 نفر را به هلاکت رسانیدند. حادثه در شهر بولانماریر به قید گرفته شده است. از روی معلومات رسمی در نتیجه حمله مسلحانه 23 نفر سربازان نیروهای پاسدار صلح کشورهای اتفاق آفریقا و یک نظامی سومالی به هلاکت رسیدند. نیروهای پاسدار صلح اتفاق آفریقا سال 2007 برای معتدل نمودن وضعیت به سومالی سفربر گردیده بودند. در قسم شرقی منطقه‌های نزد ساحلی شتات نیوجرسی شتات‌های متحده آمریکا باران آبخیزی را به میان آورد. بر اثر آفت طبیعی راه و خیابان‌های شتات زیر آب ماندند. حالتی پیش آمده به حرکت همگونه نقلیات در راه‌ها خلل وارد کرد. برای برطرف کردن عاقبت‌های بارشات کارمندان خدمات کمونالی فعالیت دارند. در اطراف فرودگاه شتات کالیفرنیا شتات‌های متحده آمریکا هواپیمای خرد مسافربر سقوط کرده به شاهراه افتیده آتش گرفت. بر اثر حادثه 2 نفر جراحت برداشتند. طبق اطلاع رسیده هواپیمای خرد پس از چند دقیقه پرواز با سبب‌های نامعلوم به شاهراه میانی شهر لس آنجلس سان دیگو به فلاکت دچار گردید. همچنین در نتیجه به صدمه دچار شدن طیاره خرد یک نقلیات ضرر دید. در یکی از منطقه‌های شهر لس آنجلس شتات‌های متحده آمریکا نقلیاتی بارکش گروه راهگذران را زیر کرد که باعث شدیداً زخمی شدن 8 نفر گردید. موافق معلومات پیشکی حادثه به عمل تروریستی ربط ندارد. از سبب آنکه با این اصول تروریستان ماه‌های آخر چندین مرتبه عمل‌های تروریستی را در کشورهای اروپا انجام دادند، در اول ساکنان گمان کردند که راننده تروریست است. در شهر کنستانسی آلمان یک مرد 30 ساله وارد یکی از مرکزهای دلخوشی شده از یراق جانب آدمان آتش کشید. بر اثر حادثه یک نفر به هلاکت رسیده، 3 کس دیگر با جراحت گوناگون به بیمارخانه انتقال داده شدند. بعداً در رفت تیرپرانی جوابی کارمندان مقامات پلیس سلاح به دست زخمی گردیده از جراحت وزنین به هلاکت رسید. حکومتداران آلمان این حمله مسلحانه را عمل تروریستی عنوان کردند.
дар ноҳияи фархор соли равон бинои нави гимназияи давлатӣ ва дар назди ду муассисаи таълимӣ симхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. имрӯзҳо дар ноҳия сохтмони бинои нави мактаби рақами 2 идома дошта то оғози соли нави хониш бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ қисмати болопӯши мактаби рақами 16 ноҳия пурра аз таъмири асосӣ бароварда мешавад. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора. дар ноҳияи фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷро ҳукумати давлатӣ ва ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои таъмини рушди соҳа ва беҳтар намудани шароити таълиму тарбият таъмиру азнавсозӣ ва бунёди муассисаҳои нави таълимӣ идома дорад. дар доираи вусъати чунин корҳои созандагӣ бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷониби фармоишгар раисаи сохтмони асосии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва пудрачи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди тоҷик сохтмон манба дар асоси лоиҳаи омода намудаи мутахассисони тоҷик лоиҳа инвест таъмири асосии қисмати болопӯши бинои мактаби таҳсилоти миёнави рақами 16 идома дорад. дар доираи татбиқи амалии барномаи рушди маорифи вилояти хатлон барои солҳои 2017-2021 дар сатҳи ноҳия корҳои муҳиму назаррас ба сомон расида истодааст. айни ҳол сохтмони бинои хуштару замонавии муассисаи таҳсилоти рақами 2 ноҳия барои 1640 хонанда дар як баъз аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Нозимов Хуршед сохтмони 4 симхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти асосии умумии рақами 57 ноҳия, сохтмони бинои хуштару замонавии гимназияи давлатии таълимаш бо забони русӣ дар ҷамоати шаҳраки ноҳия аз зумраи инҳо маҳсуб меёбад. соли равон дар ноҳияи фархор як бинои нави мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дар назди 5 муассисаи таълимӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ ва тариқи яшар бинову симхонаҳои иловагӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд ва имрӯзҳо бошад сохтмони бинои нави мактаби рақами 2 ноҳия идома дорад. ба истифода додани бинои хуштару замонавии мактаби миёнаи рақами 15 барои 560 ҷои нишаст дар ду баст бунёд ва ба истифода додани 3 симхонаи технологияи меҳнат бо майдончаи хурди варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 41 тариқи ҳашар ва соҳибкорони ватанӣ ба истифода додани симхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълими рақамҳои 45 58 51 62 ноҳия мушкилоти моддию техникии муассисаҳои таълимиро хело беҳтар гардонид. дар доираи чунин корҳои созандагӣ ва бунёди иншооти нави соҳа шароити таълиму тарбият дар ноҳия соласол беҳтар мегардад. бо ин мақсад имрӯзҳо таъмири ҷории муассисаҳои таълимӣ ва омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2017-2018 низ идома дошта то нимаи аввали моҳи август бояд 65 муассисаи таълимӣ пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шавад. дар тоҷикистон боз як ансамбли рақсӣ бо номи парасту таъсис дода шуд. муаррифии нахустин барномаи ансамбл дар театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид. гузориши навбатӣ аз ҷараёни ин чорабинии фарҳангӣ. дар зарфи 26 соли соҳиби истиқлолии кишвар дар баробари дигар соҳаҳо дар соҳаи фарҳанги мамлакат низ пешравиҳо назар расанд. дар ин давра дар кишвар гурӯҳҳои эҷодӣ ва ансамблҳои тарона ва рақс рӯи саҳна омаданд ки онҳо имрӯз дар хориҷи кишвар ҳам муаррифгари санъати тоҷик ҳастанд. таъсиси ансамбли навтаъсис бо номи парасту низ яке аз падидаҳои замони соҳиби истиқлолии кишвар мебошад. дар бинои театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ нахуст барномаи ҳунарии муаррифии ансамбли рақсии тозатаъсиси назди филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев баргузор гардид. гурӯҳи мазкур 3 сол боз дар чорабиниҳои фарҳангиву дохилӣ ва байналмилалӣ ширкат меварзанд. ансамбли мазкур то кунун беном фаъолият дошт. акнун ансамбли рақсӣ дар ин баромади худ номи парастуро гирифт. ман бисёр шод ҳастам ки имрӯз як дастовизе ба соли ҷавонон яке аз ансамблҳои ҷавонтарин яке аз гурӯҳҳои рақсӣ ки бо сарвари Исматулло Файзуллоев тӯли 3-4 сол мешавад ки дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ ширкат варзида самгузорӣ намуда санъати рақсии касбию миллии тоҷикиро дар ҷаҳон аллакай ошно сохтааст. имрӯз муаррифӣ ба нахуст барномаи ин ансамбл мебошад ва аз омаду рафти тамошобинон аллакай мо ҳис кардем ки имрӯз ин ансамбл дорои мухлиси худро аст, дорои барномаи худро дорад, дорои рақсҳои рангобаранги худро дорад ва мо аз ин бисёр шод ҳастем, чунки дар саҳифаи фарҳангии ҷумҳуриямон боз як саҳифаи нав дар ҷодаи рақси касбӣ пайдо шудааст ва ман хушбахт аз он ҳастам ки
бевосита ин ансамбл, ин гурӯҳ дар филармонияи давлати тоҷикистон фаъолият намуда имрӯз дорои чунин обрӯ эътибори умумиҷумҳуриявӣ гаштааст. гурӯҳи рақсӣ аз 22 нафар иборат мебошанд. ба ҳайати ансамбли парасту духтарони зебо ва хушқаду қомати аз синни 14 то 20 сола шомил карда шуданд. дар доираи муаррифии ансамбли рақсии парасту ҳамчунин либосҳои омоданамудаи тароҳи машҳури тоҷик Хуршед Сатторов ки ҳама аз матоъҳои миллии тоҷикӣ аз ҷумла атласу адрас ки хеле зебо офарида шуда буданд намоиш дода шуд. имрӯз ансамбли навтаъсис барои иштирок дар чорабиниҳои бахшида ба солгарди навбатии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон омодагӣ мебинанд. онҳо нақша доранд ки бо рақсҳои ҷаззоби навбатии худ боз ҳам тантанаҳои идонаро рангинтар гардонанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.